جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن لي قرابة. Як марде ба назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам омад ва гуфт, ки ё Расулуллоҳ, ман як хешовандое дорам, أصلهم ويقطعونني, ман пайваст мекунам алоқаро, онҳо мекунанд. وأحسن إليهم ويسيئون إلي, ман некӣ мекунам, онҳо бадӣ мекунанд. وأحلم عليهم ويجهلون علي, ман ба онҳо мулоимӣ мекунам, онҳо барои ман бадию душманӣ мекунанд, нодонӣ мекунанд. فقال صلى الله عليه وسلم, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки لئن كان كما تقول, агар ҳамин суханат рост бошад, чӣ хеле ки гуфтӣ, ҳамин хел бошад. Воқеан, баъзеҳо омада воқеаро нақл мекунаду, лекин камтар воҳима мекунад. Агар ҳамун хешовандонаш ё ҳамун шахсе, ки аз қафош сухан карда, ҳаминҷа бошад, инкор мекунад шояд сухани. Бинобар ин Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки لئن كان كما تقول, агар ҳамин чӣ хеле ки гуфтӣ, ҳамин хел бошад ҳодиса, فكأنما تصفهم المل, гӯё ки ту ба даҳони онҳо хокистари гарм медиҳӣ. Баъзеҳо гуфтан лахча. Хокистари гарм аз лахча холӣ нест, лахча ҳам дорад. Яъне гӯё ки ту, агар ҳамин суханат рост бошад, ба онҳо лахча ё оташи гарм, хокистари гарм хӯронида истодаӣ. Хӯрдани хокистари гарм ин азоб аст. Яъне ин як ташбиҳи азоби охираташон, яъне ки гӯё ки азоби аламовар онҳоро мунтазир аст дар охират, агар касе ки хешовандонаш ба ӯ некӣ кунад, ӯ ба ивази некии онҳо бадӣ кунад. ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك, ҳамеша аз ҷониби Аллоҳ таоло ба ту нусрат аст, ёрдамдиҳанда ҳаст, модоме ки дар ҳамин амал бардавом бошӣ. Ҳамеша Аллоҳ таоло дар ёрии ту аст, агар ту ҳамин гуна бошӣ. رواه مسلم. Ин ривояти Муслим аст. الله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.